барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. Audio Jungle. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи топро пешкаши шумо мекунем. дар барномаи имрӯзаи мо топ 10 бозингарони UFC ки мағлуб нашудаанд. дар ҷои даҳум Эрл Спенс ҷойгир аст. топ 10 имрӯзаи моро боксёри ҷавон Эрл Спенс мекушояд. Спенс бениҳоят маҳоратнок меҷангад. то ҳол касе ӯро дар 21 бояж мағлуб карда натавонистааст. бо чӣ андоза ғазаб Эрл собиқ чемпиони ҷаҳон Руслан Проводников Крис Алгирериро мағлуб карда ҳамаро ба ҳайрат овард. умедворем ояндаи бузург дорад. дар ҷои нуҳум Хилберто Рамирес мебошад. ин марди 25-сола тавонист дар вақташ рекорд занад. 35 бой дорад ва дар ҳамааш ғолиб баромадааст. боз чемпиони ҷаҳон низ гардидааст. зодаи Мексика мебошад ва дар байни бозингарони мексикоӣ беҳтарин аст. ҷои ҳаштумро Александр Гвоздик соҳиб шуд. ӯ 13 бой дорад ва ҳамааш бемағлубият. ин варзишгари Украина фаъолияташро хуб оғоз намудааст ва ба назар маълум аст ки дар ҳадафаш устувор асту қувваҳои баландро ноил мегардад. дар ҷои ҳафтум Ҷулиус Индиго мебошад. ин марди ҷасур зодаи Намибия аст. фаъолияташро ҳамчун боксёри оддии африкоӣ оғоз намуду баъдан дар муддати 9 моҳ соҳиби 2 пояси чемпионӣ гашт. соҳиби 22 бой буда мағлубиятро намепазирад. дар ҷои шашум Майк Гарсия мебошад. Майк 5 соли ҳаёташро дар риштаи бокс сарф кардааст ва ин ҳама беҳуда набуд, зеро ӯ дар бокс дар миёни боксёрони ҳамвазни худаш яке аз бақувваттарин нокаутгари ҷаҳон гашт. дар ҷои панҷум Дмитрий Бивол мебошад. якум камарбандашро дар ҳафтумин муҳорибааш гирифтааст ва чемпиони муваққатии ҷаҳон дар миёни нимгаронвазнони ҷаҳон гаштааст. ин варзишгари Русия дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо дастоварди худ рекорди наверо гузоштааст ва акнун ӯ метавонад ки ба наздики чемпиони доимии бокс дар UFC гардад. Майрис Бриедис ҷои чоруми топи моро ишғол кардааст. 1 апрели соли равон ӯ чорумин рӯззабоне буд ки баъд аз муҳориба бо Марко Хука чемпиони ҷаҳонро сазовор гаштааст. ҷои сеюмро дар топи мо ишғол кардааст Ҷозеф Паркер. Ҷозеф Паркер ягон бохт надорад, вале чаро ки дар баробари дигар варзишгарон рақиби хатарнок ва арзанда намехонандаш. ин варзишгари новозеландиягӣ ба наздики камарбандашро ҳифз менамояд. дар аввал рақиби Ҷозеф бояд Хюи Фюри мешуд, вале ин писарамаки Тайсон аз сабаби захми пушташ натавонист ки камарбанди дар вазнdoштаашро баргардонад. Билли Ҷо Сондерс ҷои дуюми топи моро ишғол кардааст. варзишгари британиявӣ дар миёни боксёрони UFC ҳамчун соҳиби камарбанди WBO боксёрони миёнавазн шинохта шудааст. инак мегузарем ба ҷои аввал. ҷои аввали топи имрӯзаи моро ишғол кардааст Ҳабиб Нурмагомедов. варзишгари доғистонӣ қариб ки ягон раундро ба касе надодааст. ӯ айни ҳол яке аз машҳуртарин варзишгарони UFC ба ҳисоб меравад. октябри соли 2018 Конор Макгрегорро мағлуб кардааст ки ин ба ӯ машҳурияти зиёдтарро овардааст. барномаи имрӯзаи мо низ ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед ва ба силкаи зерин даромада моро дастгирӣ кунед. хайр. Audio Jungle.